дуруд ба онҳое ки ин лаҳза моро тамошо доранд ва салом ба онҳое ки моро мешунаванд. Имшаб вақте ки таоми Тоҷикистони азиз дар хоби ноз буд, Барселона дар Камп Nou аутсайдери Ла Лига дастаи Уэскаро қабул карду пуху прахашро баровард. Воқеан ин якум бор нест ки бечораи Уэска дар систами Барса дар мемонад. Дар ду бозии гузашта Барселона ба дарвозаи ин даста дарому 16 гол задааст. Гуфти он гапо ёфтиянд тути осонбароякро. Ин аввалин бозии Барса баъд аз мағлубият дар Лигаи Чемпионҳо буду аввалин бозии хонаги баъд аз интихоби Лапорта ба курсии президентӣ. Албатта то ин бозӣ Барселона аз натиҷаи бозиҳои дигар ки дар он мутаассифона барои Куман Атлетико ва Реал ғалаба кардан огаҳ буд ва барои дигарбора ба ҷои дуюм баромадан гуфти урусо куров износ ғалаба лозим буд. Ҳариф бошад дар мақоми охири ҷадвал буда кайҳо аз мондан дар Ла Лига дасту дил шустааст. Ҳозир дар ин бора муфассалтар гап мезанем, аммо пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо ширкати Ccылкаи мебошад. дар он ҷо ҳамвақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Агар шумо дар Ccылкаи аккаунт надошта бошед, то бахтатон баландӣ кард, зеро дӯстони мо барои ҳар як иштирокчони нав бо промокоди барсатиҷӣ дар аввалин ставка кардагиатон $100 дар ҳисобатон мегузаронанд. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи видео. Аммо дӯстон донед ки он ҷо ҷои пулкоркунӣ ҳамавақта нест. Бозӣ кунед, вале одат накунед. Ана дар муқобили ҳамин гуна як ҳарифи паршикаста Куман чунин ҳаятро гузошт. Тер Штеген дар дарвоза, Оскар Мингеса, Климан Лангле ва Бускетс дар хатти дифоъ. Дар минтақаи такягоҳӣ Ҷорди Алба, Де Йонг, Сержино Дес ва Педри бозӣ карданд. Хатти ҳуҷум имшаб аз Месси, Гризманн ва Дембеле иборат буд. То ҳанӯзам Барсаро як тӯда футболбозон бо сарварии мизоҷи доимии Лазарети даста Филиппи Каутино кӯмак карда наметавонанд. Аммо фикр намекунам ки хизмати онҳо дар ин бозӣ чандон лозим буд. Чунончи интизор бозӣ бо ҳуҷумҳои Барса оғоз шуд. Месси пушкаи худро кайҳо омода карда буд ва барои задани як зарба пайд мекофт. Инак он лаҳза фаро расид ва зарбаи Лео тури дарвозаи Фернандесро шикофт. Ин зарба дар дақиқаи 13-уми бозӣ рух дод. гуфти акаи Машраф ба Чаалок мегӯи пеналти задиста бошад. Барселона ҳамон ҳуҷум мекард ва голи дуюми Каталониё ба дақиқаи 35-уми бозӣ рост омад. Ҳамон Гризманне ки ҳар рӯз бечораро ба куҷои равон мекунанду мехоҳанд аз пули ӯ Холландро биёранд, як голи зебои дигарро ворди дарвозаи меҳмонон кард. Шояд бачаҳои Барса ғолибиятро моли худ ва танаффусро наздик донистанд ки дар ҷаримагӯҳ беаҳамиятӣ карданд ва Уэска пеналти кор кард. Бо ҳамин даста ба танаффус рафтанд. Дар қисмати дуюм ҳам бомбаборони дарвозаи Фернандес идома кард. Ҳамин сегонаи хатти ҳуҷум ҳамоно иштиёқи голзанӣ доштанд. Аммо голро дар дақиқаи 53-ум Оскар Мингеса зад. Баъди голи Мингеса Уэска байрақи сафедро бардошт ва маълум буд ки каталониёи ғалабаро аз даст нахоҳанд дод ва ба майдон омадани Мориба, Тринкао, Пуч, Брейтвет ва Араухо барои он буд ки исмашон дар протоколи бозӣ дарҷ шавад. Голи Месси дар дақиқаи 92 бошад қандчой баъди шакаро буд ки аз капитулатсияи аутсайдери Ла Лига дарак медод. Баъди ин дубл албатта ки Месси беҳтарин бозингари ин дидор дониста шуд, аммо ӯ ҳамчунин як рекорди дигарро шикаст. Инак ӯ бо 767 бозӣ дар ҳаёти Барселона ба хави баробар шуд. Барои онҳое ки намедонанд, мегӯям ки Месси аз моҳи октябри соли 2004 дар Барселона бозӣ мекунад. Барселона бо гирифти 3 холи дигар акнун боз аз Реал гузашта ба ҷои дуюм рафт. Дар охир мехоҳам як чиз дигарро низ ёдовар шавам. Ҳамин рӯзи душанбе барои Барса рӯзи бобарор аст, ҳарчанд ки ӯ гоҳ-гоҳ дар ин рӯз бозӣ мекунад. Дар 10 сол як бор ва бори охир дар чунин рӯз Виларреал аз Барса 5 то хӯрда буд. Шояд ҳамин бозӣ бо ПСЖ случайна дар рӯзи душанбе меафтид, аниқ Капаи Почетино бо дастааш дуд мекард. Аммо ин орзуҳоро ба соли дигар мондан дар кор. Имсол бошад дар андешаи он буд ки чӣ тавр Атлетикоро дарё кард ва чемпион шуд. Гуфти бобои ғулом як зури дигар монд. Бо ҳамин тавон дӯстон, дӯст доштани Барса ва гузоштани лайкро кори арӯзаи худ донед. Бовар кунед, ҳаргиз пушаймон намешавед. боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.